Субҳи имрӯз дар тарабхонаи Тоҷикистони шаҳри Хуҷанд даври вилоятии озмуни нон ва маҳсулоти нонӣ таҳти унвони «Нон шудам, шоистаи ҳар хон шудам» баргузор гардид. Ҳадафи асосии баргузории озмуни нон ва маҳсулоти нонӣ аз эҳёи анъанаҳои миллӣ ва оммавӣ гардонидани суннатҳои беҳтарини нонпазии ниёгон, ҳавасмандкунии шаҳрвандон барои сарфакорона ва моҳирона пухтани навъҳои гуногуни нони минтақаҳои вилоят, ба наслҳои оянда мерос гузоштани тарзу усули пухтани нонҳои гуногуни миллӣ, ҳарчи бештар эҳё ва тарғибу ташвиқ кардани намудҳои нон ва маҳсулоти нонии парҳезӣ иборат мебошад. Озмун аз рӯи панҷ номинатсия гузаронида шуда, дар он беш аз 50 нафар бонувони ҳунарманд иштирок намуданд. Ҳадафи асосии баргузории озмуни имрӯза ин пеш аз ҳама муайян намудани нонпази беҳтарин, эҳё намудани анъанаҳои миллии ниёгон, омода намудан ва омӯзонидани духтарон ба ҳаёти мустақилона, тарғибу ташвиқи нонҳои беҳтарин ва сарфаю сариштакорӣ. Гӯем, агар мо имрӯз ба занон тавсия медиҳем, ки аз печҳои барқӣ камтар истифода бурда, нонҳои хонагии худро ба танӯр пазанд, агар ин албатта сарфаи сариштакории занонро нишон медиҳад, ки нони танӯрӣ ин як лаззати дигар дорад, маззаю таъми дигарро дорад. Дар озмуни вилоятӣ, ки бо ташаббус ва дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд доир карда шуд, ҳунармандони 18 шаҳру навоҳии вилоят фаъолона ширкат варзида, намунаҳои нонҳои беҳтарини ҳунарҳои дастиро манзури ҳайати ҳакамон ва меҳмонон гардониданд. Аз шаҳри Панҷакент ҳунарманд Барно Иброҳимова бо 42 намуд нонҳои болаззат иштирок намуда, изҳор дошт, ки дар сатҳи маҳаллаву деҳаҳо баргузории чунин тадбирҳо хеле муҳим аст ва барои татбиқи сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати эҳёву рушди расму оин ва ҳунарҳои миллӣ замина мегузорад. Ҳамаи ин нонҳоро мо ман пухта тайёр карда омадам. Мана ин нон аз ширу равғану қаймоқ, баъд меошуриму баъд ба хоси худамо инҷа ба ором медиҳем, баъд алоб мекунему. Махсус кулчапазак ҳаст, хамира дарунашро рост кара мемонему, мепӯшонаем, алоби паст қати мепазад. Ина номаша комоч мегӯянд. Дар Панҷакин бо ҳамин тавр нон мепазему. Мане хотурба мегӯянд, дег ба мепазем. Инам бошад, ки аввал хамира меошурем, дарунаша ба шир, равған, қаймоқ, ҳама чиз меандозем, чизҳои табииро меандозем, баъд дег ба мепазем, алоб қати дег, алоби паст дег мепазем. Баъди пухта гирифтан мо ина равған мекунем, равғани табиӣ, маска, маскаи табиӣ. Дар озмун кадбонуҳои шаҳру навоҳии вилоят иштирок намуда, навъи гуногуни нонҳои миллӣ: қатламаву фатир, нон бо лаблабуву каду ва монанди инро дар рӯи хон гузоштанд. Махсусан нони дегии қадимаи ҳунармандони шаҳри Панҷакент, маҳорати омодакунии нон ва сифати гуногуни хӯришҳои миллии кадбонуҳои шаҳри Истаравшану ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Зафарободу Ҷаббор Расулов ва дар бахши сатҳ ва сифати муаррифии нони пухташуда сарфакорӣ ва ташаббускорӣ аз ҷониби бонувони шаҳри Хуҷанд ва ноҳияҳои Спитамену Конибодом ва Мастчоҳ ба аъзоёни ҳакамон писанд омад. Дар озмуни мазкур беҳтарин ҳунармандон, аз ҷумла аз шаҳри Исфара Мунира Бобоева, зиёда аз 30 намуд нонҳои болаззати маҳсули дастони худро ба маъраз гузошта буд. Ману ман имрӯз аз шаҳри Исфара ҳамчун маҳсулоти дасти худамро пешкаш кардам. Ман хеле хурсандам, ки ба озмуни имрӯза иштирок намуда, сазовори ҷои аввал гардидам. Кӯшиш мекунам, ки боз аз ин зиёдтар иштирок намуда, дар озмуни ҷумҳуравӣ номи вилояти Суғд ва Исфараро боло бардорам. Тибқи низомномаи озмун иштирокчиён аз рӯи панҷ шарт омода гардиданд. Аз рӯи шарти шашуми озмун дар бахши огоҳӣ ва тарзи пухтани намудҳои гуногуни нон кадбонуҳои шаҳри Истаравшан маҳораташонро нишон доданд. Аз Истаравшани бостонӣ кадбонуҳои чирадасти мо зиёда аз 30 намуд нонҳоро пешниҳоди ҳакамон намуданд. Дар намоиши имрӯзаи мо нонҳои фатир, фатирҳои равғанин. Ҳамзамон нонҳои пиёзин, нони ҷаззагин, нонҳои чӯмоқин, нони мағзин пешниҳод карда шудааст, ки дар Истаравшани бостонӣ хеле бо маҳорати баланд пухта мешавад ва алалхусус нонҳои пиёзин, ки хеле каммасраф ҳастанд ва танҳо аз орд ва пиёз тайёр карда мешаванд, хеле серғизо мебошанд. Аъзои ҳакамон аз намоишҳои маҳсулоти нонӣ, ки дар доираи даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии «Нон шудам, шоистаи ҳар хон шудам» дидан намуда, ба маҳорати омодакунии нон ва сифати он баҳогузорӣ намуда, беҳтаринҳоро интихоб карданд. Мо имрӯз озмуни вилоятӣ ба 34 намуд нонҳои танӯр ба пухтагӣ овардем: қатламаҳо, тунукча, ҳамаш аз гандуми ноҳия мебошад. Аз як орд мана ҳамин хел занҳои мо чанд хел нонҳои вай тайёр карданд. Дар қисмати расмии чорабинӣ муовини раиси вилоят Зайнура Азимӣ баромад намуда, ташкил ва баргузории озмунро барои бедор намудани ҳисси зебоипарастии аҳолӣ ва тарбияи онҳо дар рӯҳии меҳнатдӯстӣ муҳим арзёбӣ кард. Баргузории фестивал, озмунҳо баҳри эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ дар маҳалҳо, ҷалби занони ҳунарманд, кадбонуҳои соҳибзавқ, гиромидошти шахсияту эътибори зан дар хонавода ва ҷомеа, омода намудани духтарон ба ҳаёти мустақилона ва муаррифии намудҳои гуногуни маҳсулоти ҳунармандӣ имконият фароҳам меоварад. Дар ниҳоят озмун ҷамъбаст гардида, ғолибон муайян ва бо тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қадрдонӣ карда шуданд. Ғолибони даври вилоятӣ ба даври ҷумҳуриявии озмун роҳхат гирифтанд.